Ассалому алейкум, духтаро. Умедворам ҳама каса хуб ҳастен, сеҳату саломат ҳастен. Ҳозир ман мехоҳам барои обед мерҷмек тайёр кунам. Рецепташ канал ба ҳаст. Хай бо як бори дига каси надидагӣ бошад нишон медиҳам. Сковородка ба дег ба чӣ мерезем? Камтар равғани зайтун, равғани растанӣ фарқ надорад. Камтар оливковое масло, равғани зайтун рехтам. Сабзавотоя тоза карда шуштамондагӣ аввал пиёза реза мекунем. Дегда меандозем, баъд картошкая реза мекунем. Ва фарқ надорад калон, майда, всё равно охир да ҳамаша блендер мекунем. Картошкое ки реза кардем, картошкаям дегда меандозем. Ҷода пиёзи ма бисёртаре, барое ки ма ҳозир бо кати пиёзо самбуса мепазам. Ҳамон ба ма пиёз бисёр гирифтам. Мо ба нимта пиёз барои авқот, мо нимта пиёз, якта картошка, якта сабзи даркорай. Ҳамаша ки реза кардем, дегда меандозем и бирён мекунем. Якта чеснокам гирифтам, майда кардам. Баъди пиёз ки камтар сурх шуд, чеснока меандозем, сири пиёза. Омехта мекунем ва картошкаю сабзия меандозем. ду қошуқ томатная паста андохтам. ҳамаша бо омехта мекунем. намак ҳамроҳ мекунем. ин хеле наска истифода мебарам. Наск мешава ба фикрам чечевицаи сурх турецкияй ҳавая мешувам и баъде ки дегда об андохтаем, оба ҳамо аъзои оилада нигоҳ карда, ҳамо маҳсулотоям аъзои оилада нигоҳ карда меандозем. Баъде ки об андохтаем, наски шуштагимонам чӣ мекунем? Меандозем. Дега мемонем примерно 40 минут меҷӯша то тайёр шудани маҳсулотош. Вақте ки маҳсулотош тайёр мешава, авқотмон камтар ғафс мешава, баъд ҳамон вақт мегирем блендер мекунем. ҳозир бошам самбуса карданиам хамирои тайёр ҳаст. Инҷода ман фаршу пиёз камтар зираворӣ барои кӯдако, яҷода боша гӯшти резаю пиёзу зираворӣ и камтар равғани растанӣ барои шавҳарам мекунам, барои худмон, барое ки кӯдако да гӯшти реза боша ва ё намехӯранд. Агар фарш боша хушрӯ мехӯранд. ҳамаи маҳсулотоя омехта мекунем то ки намаккати ҳамон мурчу зираворӣ кати аралаш шава. Баъд уже сар мекунем самбуса карданда. тахтачада камтар орд пошида зуволаҳоя тунук мекунем. ман фикр мекунам ки мо ҳама занҳои тоҷик пухтани самбусая метонем. ҷида бошад духтари ман мадда ёрдам досудай мерҷмеки мо тайёр шуд. ҳамаи маҳсулотош пухт. Кӯҳози мо блендер кати майда мекунем ша.
Ина тайёр шуд. Рози самбусоки пухтан. Уже мо обед мекунем. Узуволоятуна кардем, аку самбусаҳоя мепечонем. Фарш андохта самбусаҳоя мепечонем. Якум листи мо тайёр шуд. Тухмшакида кунҷат пошидем. Аку мепазямша. Самбусаҳо тайёр шуданд. Сурхаки бо мазза. Набинем чӣ хел хушрӯвак пухтанд. Баъде ки мо обед кардем, посудоҳоя ҳамаша шуда ина қоқ шидан, аку ёя гирифта ҷобаҷо кардан дар кор. Ози боша хариде ки мо пайкар кардаги будем, ҳамона мехоҳам ки ба шумо нишон диҳам. Чеснок гирифтем, кабудӣ гирифтем, шилдирей гирифтем, баъд якчанд кило гӯшт, иҷата фарши мурғӣ и гӯшти мурғ худаш. Бо гӯшти гов гирифтем, филеша гирифтем, яъне ки бе устуғон, бе равған, бе ҳичи. Барое ки хонаи моддаи кӯдакомонам намехӯрен, хеле равғандору чиза худмонам нағз намебинем. Баъд чӣ гирифтем? Бодринг гирифтем, камтар бодринг гирифтем. Хоб помидор гирифтем камтар. қаламфури булғорӣ гирифтем. Макарон, макфа. Макаронҳои макфа хеле бамаззаанд. Чӣ намаки майда гирифтем. агуша, соки палпи, бисёр соки бамаззаи. Баъд хеле ирисакҳои тофи гирифтем. кӯдакҳо бисёр нағз мебинанд ин ириса. баъд ҳам конфетҳо камакӣ гирифтем барои хӯрдани худмон кати чой. конфетҳои фирмаи Бабаевский хеле конфетҳои бамаззаанд. Иҷода ҳамин пайкарда мо кафил шуданд ки конфетҳои мо ягон таш чӣ надора, спирт, коньяк хеле чизо надора. яъне ки гуфтан мо кафил шуда метонем барои ҳамин мо бе ягон хел шубҳа ҳамин Бабаевскиро ҳамин чизо мехарем. Инаи мармеладои ҳарибо иам ҳалолай, мармеладои туркиян.
ҳамаи гирифтаем. Кӯдакҳои бисёр нағз мебинанд, особенно духтарчаи майдаким фақат мармелад мегӯяд. Ҳамудаам хеле гирифтаем ки бисёр бара шуда, чанд рӯзда бараша хебоинаи конфетай. Йогурт гирифтем и барни духтарчаи майдаким саҳаро ҳами мехӯра. Барои ҳамо мо вайда мегирем фақат актимел барои кӯдако, творог, саҳаро кати сметана мекунем мехӯрем. Или ман ягон чӣ мепазам ҳамунда дусе пачкае мегирем бо хайдаркоркишид бо ай магазинҳои пеши хона мехарем. Баъд амихали сыр хохланд барои бутерброду барои омлето ман истифода мебарам. Ай ҳамаи мехарам. Разрыхлитель гирифтам барои пухтупазон. Зеленый горошек, қурут, кӯдако нағзаш мебинанд, шоколадҳои буяна, хамири слоёный 2 пачка гирифтем. Творог, сгущенкаи рогачев и сгущенка ранги сгущенкаҳои давраи кӯдакимонай хеле бамаззаи, қанди сафед, сыр барои питса, барои омлет, йогурт, сливочное масло 82% барои пухтупазон. Баъд бо майонез, какао барои пухтупазон, сметана гирифтам, сметанаи российский бисфоиза, хеле сметанаи бамаззаи, тофифи, кӯдако хеле ина нағз мебинанд. Сливки, орд гирифтам, орди 2 килограмм макфа, орди хубе, пухтупазо, торт, ҳама чида хуб мебиёяд. Баъди наиҷада чӣ гирифтем? Оливки, помидор, дрожжта ба фикрам ки бринзаи ҳамо пайкар туркиян хеле бамаззаанд. Фикр мекунам ки ҳама медона ҳамин оливкиҳои пайкара. Баъд жидкий дым барои гӯшт, барои тайёр кардани ҳамхелин авқотҳои чӣ гирифтем. Хай бо поёнда чиай картошкаву сабзию пиёз сабзавотҳо гирифтем ва яхай нишон надодам. Баъд бо чӣ гирифтем? Сири бринза гирифтем. Барои унитаз бреф гирифтам. сухая салфетка, скребок барои тоза кардани ойна, тирезаву ойнаҳо. Баъд чӣ барои шуштани пол средства гирифтам, гипоаллергенный, вернель, пакети мусор. ҳамхеле буд харидои имрӯзаи мо. Ба ҳар яки шумо раҳмати калон духтаро. То видеоҳои оянда. Худоҳофиз.